Салом, тамошобинони гиромӣ! Расидани Наврӯзро ба якояки шумо муборакбод мегӯем. Хулосаи хабарҳои муҳими 21 марти Тоҷикистонро аз пойгоҳи хабарии «Бомдод» бароятон пешкаш мекунем. Шурӯъ мекунем аз як нигоҳи кӯтоҳ ба сархати хабари муҳими рӯз дар ин барнома. Шогуни баҳор ва интернет муборак! Интернет дар Бадахшон дастрас шуд, вале ба шакли маҳдуд. Блогери бадахшонӣ Хушом Гулямро баъди 13 соат суҳбат дар Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ҷавоб доданд. Медонисту хабар надод: парвандаи боз як донишҷӯи тоҷикистонӣ дар Русия. Дар ҷануби Хитой як ҳавопаймо бо 133 мусофир суқут кардааст. Пули хонаро соли 2016 гирифт, вале хона то ҳол нест. Ҳалокати ронанда дар роҳи Айнӣ Машчо. Акаҳои ҷон, кӯмак кунед! Юсуфҷон аз асп афтиду гарданаш шикаст. Ва акнун тафсилоти хабарҳо. Алим Шерзамонов, яке аз раҳбарони оппозитсияи тоҷик, ки дар Аврупо ба сар мебарад, шаби 20 ба 21 март дар саҳифааш дар Фейсбук хабар дод, ки блогери зодаи Бадахшон Хушом Гулям озод шудааст. Рӯзи 20 март Шерзамонов аввалин шуда аз боздошти Хушрӯз Ҷумаев, маъруф бо тахаллуси Хушом Гулям, аз ҷониби кормандони раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон хабар дода буд. Мақомот то кунун хабари боздошту раҳоии ин блогери бадахшониро расман шарҳ надоданд, вале Алим Шерзамонов рӯзи 21 март дар суҳбат бо пойгоҳи хабарии «Бомдод» бо такя ба манобеи худ дар Хоруғ бархе тафсилоти раҳоии Хушом Гулямро нақл кард. Бино ба иттилои расида, аз соати 10-и субҳ то 11-и шаб бозпурсӣ карда, баъд ҷавобаш доданд, вале бозпурсии ӯ дар бинои раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллӣ гӯё бидуни протокол дар шакли суҳбат баргузор шудааст. Прокурор низ ба идораи Кумитаи давлатии амнияти миллӣ омада, Хушом Гулямро ҳамин ҷо бозпурсӣ кардааст. Алим Шерзамон афзуд, ки ба чӣ муттаҳам шудани Хушом Гулям ҳамчунон норӯшан боқӣ мемонад, фақат гӯё суҳбат будааст, бе ягон иттиҳом. Хушрӯз Ҷумаев набераи Шодавлат Шодавлатов, раиси собиқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон буд. Бобои ӯ як ҳафта пеш, шаби 14 март, аз олам чашм пӯшид. Ба гуфтаи як манбаи пойгоҳи хабарии «Бомдод», Хушом Гулям рӯзи 20 март замоне аз ҷониби кормандони амният дастгир шуд, ки аз Шодара ба маркази вилоят омада буд. Бино ба иттилои Алим Шерзамонов, Хушом Гулям баъди ҳодисаҳои моҳи ноябри соли 2021 аз Душанбе ба Бадахшон рафта, бо аъзои комиссия 44, ки аз ҳисоби намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ барои музокирот бо мақомот ва назорати ҷараёни иҷрои талабҳои эътирозгарони Хоруғ ташкил шудааст, фаъолона ҳамкорӣ дошт. Хушом Гулям 23 сол дорад, хеле ҷавони умедбахш ва огоҳ. Хушом Гулям блогери маъруф буд ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ бештар дар бораи таъриху забонҳо ва фарҳанги мардуми Помир матлабҳо нашр мекард. Аммо баъди ҳаводиси ахири Хоруғу Рошқала ӯ дар чанд матлабаш аз талабҳои эътирозгарони Хоруғ, ки ба ҷавобгарӣ кашондани гунаҳгорони марги Гулбиддин Зиёбеков ва бардоштани посгоҳҳоро талаб доштанд, ҳимоят мекард. «Памир Дейли Нюс», пойгоҳи хабарие, ки масоили Бадахшонро пайгирӣ мекунад, хабар дод, ки бино ба иттилои манобеаш Хушом Гулям ҳоло дар бинои раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар шаҳри Хоруғ қарор дорад. Ин нашрия низ аз сабаби боздошти ин фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ изҳори бехабарӣ карда, навиштааст, ки Хушом Гулям ба доираҳои ҷиноӣ ва дигар доираҳо рабт надошт ва намояндаи ҷавонони равшанфикр ба шумор мерафт. Баъди эътирозҳои моҳи ноябри соли 2021 дар Бадахшон чандин нафар аз фаъолони Бадахшон ба ҳабс гирифта шуданд, аз ҷумла варзишгари маъруфи зодаи Бадахшон Чоршанбе Чоршанбеев ва яке аз раҳбарони ҷамъияти бадахшониҳои Русия Амриддин Алувачоев ва чандин нафари дигар, аз ҷумла Содиқ Аҳмадбеков ва Тутиё Амиршоев дар фурудгоҳҳои Душанбе ва узви комиссияи 44 Ифтихор Саидбеков дар Хоруғ дастгир шуданд. Бо ин ҳол, дар робита ба куштори Гулбиддин Зиёбеков, ки сабаби эътирозҳо дар Хоруғ шуд, бо гузашти қариб 4 моҳ ягон нафари гунаҳгор муайян ва дастгир нашудааст. Сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон хабар доданд, ки аз субҳи 21 март дастрасӣ ба интернет дар қаламрави ин вилоят, аз ҷумла дар марказаш шаҳри Хоруғ, барқарор карда шуд, вале бархилофи ваъдаи мақомот ба як шакли маҳдуд. Генерал Алишер Мирзонабот, раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, рӯзи 8 март эълон карда буд, ки азбаски вазъ дар вилоят ба эътидол омадааст, аз 21 март дастрасии сокинон ба интернет пурра барқарор карда мешавад. Вале сокинон мегӯянд, ки интернет на ба шакли пурра, балки феълан танҳо дар формати 2G Дастрас шудааст, вале форматҳои муосиртаре чун 3G ё 4G ҳамчунон дастнорас боқӣ мемонанд. Бо формати 2G даромадан ба мессенҷерҳо ва раду бадали паёмҳои хаттӣ ва ҳадди аксар садоӣ имкон дорад, вале барои фиристодани аксу видео ё суҳбатҳои видеоӣ аз тариқи мессенҷерҳо зӯраш намерасад. Дар ҳар сурат, сокинони Бадахшон аз дастрасӣ шудани интернет ҳатто дар чунин шакли маҳдуд истиқбол мекунанд ва рӯзи 21 март якдигарро ба Наврӯз ва дастрас шудани интернет якҷо муборакбод мекарданд ва мегуфтанд: «Шогун баҳор ва интернет муборак». Як ҳадафи маҳдуд кардани дастрасӣ ба интернет дар Бадахшон аз поёни моҳи ноябр низ ҳамин пешгирӣ аз имкони паҳн кардани видеову аксҳо дар бораи ҷараёни эътирозҳо ва дигар ҳаводис дар ин гӯшаи ноороми Тоҷикистон гуфта мешуд. Алишер Мирзонабот дар суханронии рӯзи 18 марташ инро ҳамчун тоза нигоҳ доштани фазои иттилоотӣ тадбир карда буд. Раиси вилоят дар он ҷаласаи рӯзи ҷумъа гуфт, интернет дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба сабабҳои вазъи моҳи ноябр дар Рошқала ва Хоруғ ба амал омада, инчунин бо мақсади тоза нигоҳ доштани фазои иттилоотӣ қатъ гардид ва акнун бо ба эътидол омадани вазъи шаҳру навоҳӣ ва вилоят бо иқдоми раиси вилоят аз санаи 21 март дар ҳудуди вилоят алоқаи интернетӣ комилан барқарор мегардад. Дастрасӣ ба интернет дар Бадахшон аз 25 ноябри соли 2021 бо ба ҷавобгарӣ кашидани гунаҳгорони марги сокини ноҳияи Рошқала Гулбиддин Зиёбеков масдуд карда шуд. Сокинон шоми 28 ноябр танҳо баъди гирифтани ваъдаи мақомот ба таҳқиқи ин қазия ва барқарор кардани дастрасӣ ба интернет пароканда шуданд. Тибқи ваъдаи мақомот, мебоист дастрасӣ ба интернет дар зарфи 2 рӯз, яъне то 30 ноябр пурра барқарор мекарданд, аммо ин ваъда он вақт иҷро нашуд. Хадамоти алоқаи Тоҷикистон танҳо баъди чанд моҳ шарҳ дода буд, ки гӯё дастрасӣ ба интернет дар Бадахшон ба сабабҳои амниятӣ маҳдуд карданд. Аммо Мишел Бачелети, комиссари олии Созмони Милал дар масъалаи ҳуқуқи инсон, рӯзи 7 март дар ҷаласаи 49-уми Шӯрои ҳуқуқи инсон дар суханронияш бо изҳори таассуф аз идомаи қатъи интернет дар Бадахшон инро ба таври ошкоро поймол кардани ҳуқуқи инсон номид ва гуфт, хушунатҳо байни нирӯҳои амниятӣ ва тазоҳургарон дар моҳи ноябри соли 2021 дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон вазъи ҳуқуқи инсонро дар ин минтақа боз ҳам бадтар карда, як фазои тарсу таъқибро ба вуҷуд овардааст. «Ман аз идомаи қатъи дастрасӣ ба интернет дар ин вилоят изҳори таассуф мекунам. Ин ба таври ошкоро поймол кардани ҳуқуқи инсон аст». Ҳамин тавр, сафорати Амрико дар Тоҷикистон низ рӯзи 16 март бо нашри як баёнияи вижа аз ҳукумати Тоҷикистон хост, ки ба озодии иттилоот эҳтиром бигузорад ва дастрасии комили сокинони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба интернетро барқарор кунад. Рӯзи 21 март ҳавопаймои ширкати хитоии China Eastern Airlines бо 133 мусофир дар кӯҳҳои ҷануби Хитой суқут кард. Бино ба гузориши матбуоти давлатии Хитой, ин ҳавопаймо аз Кунмин ба Гуанчжоу парвоз мекард. Ҳавопаймои суқуткарда тамғаи Боинг 737 ва нав буд. Он соли 2016 сохта шуда, ҳамагӣ 6 сол боз мавриди истифода қарор дошт. Дар бораи сабаби суқути ҳавопаймо ва шумораи қурбониёни ин ҳодиса маълумоте то ҳол вуҷуд надорад. Шабакаи телевизионии хитоии CCTV хабар дод, ки наҷотбахшон аллакай дар роҳ ба сӯи маҳаллаи суқути ҳавопаймо қарор доранд, вале бархе шабакаҳо видеои лаҳзаи суқути ин ҳавопаймо ва ҳамчунин сабтҳои аввалин аз маҳаллаи суқути онро нашр карданд. Бино ба иттилои пойгоҳи Flight Radar 24, ки парвозҳои ҳавопаймоҳоро дар саросари ҷаҳон пайгирӣ мекунад, ҳавопаймо аз фурудгоҳи Кунмин соати 13:11 ба вақти маҳаллӣ ба қасди Гуанчжоу ба ҳаво хест ва мебоист соати 15:05 ба вақти маҳаллӣ ба ин шаҳри бузургтарини ҷануби Хитой мерасид. Аммо баъди як соати парвоз, соати 14:22 ба вақти маҳаллӣ, ин ҳавопаймо дар баландии қариб 1 километр ва бо суръати қариб 700 километр дар як соат аз радарҳо ғайб зад. Кунмин бо 8,5 миллион аҳолӣ дар ҷануби ғарбии Хитой ҷойгир шуда, маркази устони Юннан мебошад. Аммо Ганчжоу, маркази маъмурии устони Гуандунро, ба далели аҳамият ва бузургиаш пойтахти ҷанубии Хитой низ меноманд. Гуанчжоу бо беш аз 14 миллион аҳолӣ баъди Шанхай ва Пекин сеюмин шаҳри сераҳолитарини Хитой ба шумор меравад. Суқути ин ҳавопаймои мусофирбари хитоӣ дар ҳолест, ки ин кишвар дар як даҳсолаи ахир аз лиҳози амнияти парвозҳо дар ҷаҳон яке аз беҳтаринҳо дониста мешуд. Бино ба омори Созмони байналмилалии шабакаи амнияти авиатсионӣ, ахирин ҳодисаи маргбори суқути ҳавопаймои мусофирбар дар Хитой соли 2010 рӯй дода буд. Он сол ба сабаби бад будани обу ҳаво. Ҳавопаймои тамғаи Embraer 190 аз ширкати маҳаллии Хенан Airlines ҳангоми нишастан дар фурудгоҳи шаҳри Ичун дар шимолу ғарби Хитой суқут кард. Дар натиҷаи ин садама 44 нафар аз 96 мусофири ин ҳавопаймо ҳалок шуданд. Тамошобинони азиз, ёдовар мешавем, хулосаи муҳимтарин ахбори Тоҷикистонро аз пойгоҳи хабарии Бомдод тамошо доред. Барномаро идома медиҳем. Нашрияи Кавказский пост рӯзи 21 март аз анҷоми тафтиши пешакии парвандаи боз як донишҷӯи тоҷикистонии Донишгоҳи федералии Қавқози Шимолӣ дар шаҳри Ставрополи Русия хабар дод. Бобоев ба он айбдор мешавад, ки дар бораи ақидаҳои ифротӣ доштану дигаронро, аз ҷумла худи ӯро, барои фаъолиятҳои террористӣ ҷалб кардани як донишҷӯи дигари тоҷикистонии ин донишгоҳ, Иқболҷон Шамшуддинов, медонист, вале ба мақомот хабар надод. Бино ба фарзияи тафтишот, Шамшуддинов, ки зодаи ноҳияи Ботканди Қирғизистон, вале шаҳрванди Тоҷикистон будааст ва соли 2021 дар Русия бо ҷурми терроризм ба 10 соли зиндон маҳкум шуд, соли 2020 Бобоевро ташвиқ кардааст, ки ба фаъолиятҳои террористӣ бипайвандад ва ба Сурия биравад. Ботирҷон Бобоев ин пешниҳодро рад кардааст, вале ҳоло ӯро ба он айбдор мекунанд, ки чаро ба мақомот дар бораи даъватҳои Шамшуддинов хабар надод. Гуфта мешавад, ки Шамшуддинов ҳам дар суҳбатҳои рӯбарӯ ва ҳам аз тариқи интернет Бобоевро барои ҳамроҳ шудан ба гурӯҳҳои террористӣ ташвиқ мекард. Парвандаи Ботирҷон Бобоевро аллакай ба додгоҳ супурданд. Назари худи ӯ дастрас нест. Бар асоси моддаи 205 қисми 6 Кодекси ҷиноятии Русия барои хабар надодан ба мақомот дар бораи шахсе, ки ба ҷиноят тайёрӣ мебинад, ҳамчун ҷазо ҷарима ба маблағи то 100 000 рубл ва ё корҳои ислоҳӣ ё ҳукми зиндон ба муҳлати то як сол пешбинӣ шудааст. Моҳи августи соли 2021 додгоҳи ҳарбии ҳавзаи ҷанубии Русия дар шаҳри Ростови лаби Дон шаҳрванди 22-солаи Тоҷикистон Иқбол Шамшуддинов, донишҷӯи Донишгоҳи федералии Қавқози Шимолӣ дар шаҳри Ставрополро, бар асоси қисми дуюми моддаи 205 Кодекси ҷиноятии Русия ба даъват ба фаъолиятҳои террористӣ ва дар мазҳари ом сафед кардани терроризм ва бар асоси қисми 1 моддаи 205 ба кӯшиши ҷалби афроди дигар ба сафи гурӯҳҳои террористии байналмилалӣ гунаҳгор шинохта ва ба 10 соли зиндон маҳкум кард. Бо ҳукми додрас Станислав Житков, ин ҷавони зодаи ноҳияи Ботканди Қирғизистон 2 соли аввали ҳукмашро дар зиндони пӯшида ва 8 соли дигарро дар колонияи низомаш сангин бояд адо кунад. Баъди адои ҳукмаш Иқболҷон Шамшуддинов боз 4 соли дигар аз ҳаққи истифодаи интернет маҳрум карда шудааст. Вале ин бори аввал нест, ки шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия бо иттиҳоми марбут ба терроризм дастгир мешаванд. 2 сол пеш гузориш шуда буд, ки танҳо тавассути ҳамкории мақомоти Тоҷикистону Русия беш аз 100 шаҳрванди Тоҷикистон дар Русия бо гумони ҳаводорӣ ё пайравӣ ба созмонҳои террористӣ боздошт шуданд. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, дар солҳои охир беш аз 2000 нафар аз зодагони ин кишвар ба доми фиреби гурӯҳҳои террористӣ афтода, ба кишварҳои ҷангзадаи Ховари Миёна рафтанд. Додситонии кулли Тоҷикистон Юсуф Раҳмон гуфта буд, ки 80% ин ҷангҷӯёни тоҷик маҳз ҳангоме дар муҳоҷирати корӣ дар Русия қарор доштанашон ба ақидаҳои ифротиву террористӣ гароиданд. Ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, муҳоҷирони корӣ дар Русия ба сабаби дар як шароити пур аз маҳрумият ва таҳти таъқиби ҳамешагии мақомоти интизомии Русия қарор доштанашон ба як тӯъмаи осон барои мубаллиғони созмонҳои ҷиҳодӣ табдил меёбанд. Ҳар ҷавон дар дил орзуе дорад, ки ба воя бирасам ва ба падару модар ва ба ватан хидмат кунам. Аммо ин ҷавони маъюб аз мо, ҳаммеҳанони азиз, кӯмак металабад. Аёзов Юсуфҷон, соли таваллудаш 1994, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷайҳун, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Тутзор, хонаи 53 мебошад. Аёзов Юсуфҷон 27 январи соли 2014 аз асп афтида ва гарданаш шикаста, ҳаромағзро зер кард. Дар натиҷа бадани ӯ аз гардан поён кор намекунад ва маъюби гурӯҳи якум мебошад. Тӯли 9 сол мешавад, ки дар болин бистарӣ аст. Табибони ватанӣ тавсия доданд, ки Юсуфҷонро ба Ҳиндустон бурда ҷарроҳӣ намоянд. Ба Ҳиндустон бурданд, вале ташхиси он ҷо нишон додааст, ки ҳаромағз аз кор баромадааст. Ба ин сабаб аз Ҳиндустон беҷарроҳӣ ба ватан баргаштанд. Нафаре тавсия додааст, ки ба Қазоқистон баранд. Бурданд. Дар он ҷо ҷарроҳӣ 5 соат давом ёфт, вале натиҷаи мусбат наовард. Ҳоли Юсуфҷон беҳтар нашуд. Юсуфҷон мегӯяд: «Акаҳои ҷон, ин ҳаст ҳоли ман. Пуштам яра шудааст, дасту пойҳоям қатъ шуданд, тоб хӯрдан наметавонам. Рӯз ба рӯз ҳолам вазнин шуда истодааст. Маблағе надорам, ки барои яраҳоям мазь ё дору гирам, бимолам. Чӣ кунам, намедонам. Танҳо рӯ ба Худои бузург аст. Танҳо хоҳишу илтимоси ман ин аст, ки ба қадри имкон ҳамватанони хайрхоҳам ба мани маъюб кӯмак кунанд. Ба маблағ ниёз дорам. Шабу рӯз хобам намебарад. Ду дар хона дорам, бомаш нопӯшонда, дар вақти боронӣ мечакад. Фақат дар фикри ҳаминам. Илтимос, ягон роҳашро ёбед, маро аз ҳамин ғаму ғусса озод намоед. Ҳамватанон, дар хоки поятон бимирам. Телефон 992 88 10 01 205. Ва ҳоло як мурури кӯтоҳ ба ахбори криминалӣ ва ҳодисаҳои нохуши рӯз. Маркази матбуоти Вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон дар бораи боз як садамаи марговар дар роҳҳои кишвар хабар дод. Бино ба иттилои мақомот, 19 марти соли 2022 тахминан соати 16:00 дақиқа ронандаи автомашинаи тамғаи «Опел Зефира» Ҳомидов Мафрӯз, соли таваллудаш 1994, сокини ноҳияи Айнӣ, ҳангоми ҳаракат дар шоҳроҳи Айнӣ Машчо дар ҳудуди мавзеи деҳаи Айнӣ 1 аз ҳудуди идораи воситаи нақлиёт набаромада, ба самти ҳаракати муқобили роҳ баромада, ба қафои автомашинаи тамғаи «Долан» таҳти идораи ронанда Юнусов Қаҳрамон, соли таваллудаш 1987, сокини ноҳияи Айнӣ бархӯрдааст. Дар натиҷа ронандаи автомашинаи тамғаи «Опел Зефира» Ҳомидов ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта, ба ҳалокат расидааст. Аз рӯи ин ҳодиса таҳқиқот идома дорад. Бино ба омори расмии Вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон, соли 2021 бар асари 1102 садамаи нақлиётӣ дар роҳҳои ин кишвар 395 нафар ба ҳалокат расида, 1218 нафар ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштанд. Ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохила дар ноҳияи Шоҳмансур, марди 38-солаи сокини ноҳияи мазкур, ки пеш бо моддаи 247 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, бо гумони қаллобӣ дастгир шуд. Номбурда моҳи марти соли 2016 бо роҳи фиреб ба боварии марди 27-солаи сокини пойтахт даромада, аз ӯ 273 ҳазор сомонӣ гирифта, ваъда додааст, ки аз ширкати Эъмор аз бинои навсохтмон, воқеъ дар хиёбони Рӯдакӣ, аз ошёнаи ҳафтум хонаи якҳуҷрагиро ҳуҷҷатгузорӣ карда гирифта медиҳад, аммо то ҳол ваъдашро иҷро накардааст. Аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. Ба шӯъбаи Вазорати корҳои дохила дар шаҳри Бохтар бо аризаи марди 43-солаи сокини ноҳияи Вахш муроҷиат намудааст, ки моҳи декабри соли 2022 шахси номаълум бо роҳи пинҳонӣ аз дохили оғилхонааш ду сар чорвои калони шохдорро дуздида, аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. Зарари расонидашуда 10 000 сомониро ташкил медиҳад. Ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия, марди 34-солаи сокини шаҳри мазкур, ки пеш бо моддаи 244 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. Аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. Тамошобинони азизу гиромӣ, ин буд муруре ба хулосаи чанд хабари муҳими имрӯзи Тоҷикистон. Хабару гузоришҳои бештар аз Тоҷикистон ва дар бораи Тоҷикистону атрофи онро дар сомонаи пойгоҳи хабарии Бомдод дар ин нишона пайгирӣ намоед: cw.bomdod.com. Бори дигар Наврӯзатон муборак бод! Ҳамеша шоду обод бошед.